дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 28 феврали соли равон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додани хизматчиёни ҳарбие ки муҳлати муқаррар гардидаи хизмати ҳарбиро адо намуданд ва даъвати навбатии шаҳрвандони солҳои таваллуди 1999-2008 ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмати ҳарбӣ шурӯъ аз санаи 1 апрел маъракаи даъвати баҳорӣ оғоз ёфта, ҷавонони синну соли даъватӣ ба хизмати ватан модар ҷалб карда мешаванд. Дар тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо ин мақсад фаъолияти комиссияи даъватӣ ба роҳ монда шуда, ҷавонон бо амри дилу виҷдон хизмати ватан модарро пеша менамоянд. Пас аз гузаштан аз муоинаи тиббӣ даъватшавандагон ба нуқтаи ҷамъшавии вилоятӣ, комиссарияти ҳарбии вилоят ва баъдон ба қисмҳои ҳарбии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат сафарбар мегарданд. То имрӯз аллакай ҳазорҳо ҷавонони ғайюру далер худро ба сафи артиши миллӣ пайвастанд. имрӯз мана бо хоҳиши худ барои ватанамон содиқона хизмат мекунем ва мо тасмим гирифтем ки як гурӯҳ бо ҳамсинфонам ва дӯстонам худомо бо хоҳиши худ омада барои ватанамон хизмат мекунем. ман бо хоҳиши худам ба сафи қувваҳои мусаллаҳи думии Тоҷикистон дохил шуда содиқона хизмат мекунам. хизмат ба ватан қарзи ҳар як шаҳрванд аст. мо ҳамеша ҷавонон номбардори ватан мебошем ва содиқона хизмат мекунем. ман бо дӯстонам бо хоҳиши худамон омадем то хизмати ватанро адо намоем. дар оила мо 3 фарзанд мебошем ва бародарои ман ҳамаш хизмат кардаанд. хизмат ба ватан ин шарафу номуси ҳар фарди худогоҳу хештаншинос буда, ҷавонони даврони соҳибистиқлоли мамлакат бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу субот ва ваҳдату ҳамдилӣ ҷиҳати ба ҷо овардани қарзи шаҳрвандӣ ба сафи артиши миллӣ шомил мешаванд. дар рӯҳии ватандӯстиву хештаншиносӣ ифтихор аз ин миллату сарзамини аҷдодӣ тарбият намудани ҷавонон аз хурдсолӣ аз муҳити оила оғоз меёбад. умед ҷуманазаров, сокини шаҳри Истаравшан, фарзандони худро дар рӯҳи баланди ватандӯстӣ тарбия намудааст ва имрӯз ҷигарбандонаш бо хоҳиши худ адо намудани хизмати аскариро пешаи пурифтихори ҷавонмардӣ медонанд. фарзандам мана худоро шукр ки ба сини даъватӣ расидааст. бо хоҳиши худ ӯ ариза карда ба даъвати хизмати ҳарбӣ сафаргар карда шуда истодааст. мо бояд падару модарон фарзандонро дар рӯҳи ватандӯстӣ тарбия кунем. мо аз ин хурсанд ҳастем ки фарзанди ман имрӯз сафарбар карда шуда истодааст. ман рустамҷони умед, истиқболкунандаи шаҳри Истаравшан бо хоҳиши худ барои ҳимояи ватан озодона хизмат меравам. мо ҷавонон бояд ба ватан хизмат кунем ва ватани худро сарбаландона ҳимоя кунем. дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини сулҳу субот ва амнияти мардуми шарифи Тоҷикистон корҳои назаррас ба сомон расонида шуданд, ки натиҷаи он мамлакати шукуфову пешрафтаи имрӯзи Тоҷикистон мебошад. имрӯзҳо дар тамоми қисмҳои низомӣ, воҳиду сохторҳои қувваҳои мусаллаҳ мутобиқ ба оинномаи хизмати аскарӣ шароити замони муосир фароҳам гардида, ҷавонон паҳлӯи ҳамдигар қарзи муқаддаси шаҳрвандиро ба ҷо меоранд. ман хатмкунандаи донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, факултети математика аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, шаҳраки Ғафуров мебошам. 5 соли хониши ин донишгоҳро хатм кардам. пеш аз кору фаъолияти худро оғоз кардам, ман ба худ мақсад мондам ки ба қувваҳои мусаллаҳии миллии ҷумҳурии Тоҷикистон пайваст шуда ба хизмат равему ба ватанамо содиқона хизмат мекунем. ба худ мақсад гузаштам ки баъд аз хатми донишгоҳ ба халқу миллати худ содиқона хизмат намоям. бо ҳамин мақсад имрӯз баъди хатми донишгоҳ ман ба сафи қуллаҳои мусаллаҳ омадам ва аҳди худро дошта ба ватани худ содиқона хизмат мекунам. хеле ки пешвои муаззами миллат дар паёмҳои худ таъкид менамоянд, мо ҷавонон ояндаи миллат мебошем ва кӯшиш мекунем ки ба миллати худ содиқона хизмат намуда ба пешрафти Тоҷикистон саҳми худро гузорем. дар вилояти Суғд маъракаи сафарбарнамоии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ идома дошта, ҷавонон ихтиёрӣ ба сафи артиши миллӣ шомил мешаванд. то имрӯз дар вилоят шаҳрҳои Панҷакент, Бӯстон ва Гулистон аз иҷрои ӯҳдадорӣ хабар доданд. ҳамчунин дар шаҳру ноҳияҳои Айнӣ, Ашт, Зафаробод ва Ҷаббор Расулов корбарӣ дар ин самт дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуда, рӯзҳои наздик ба таъмини нақша шарафёб хоҳанд гардид.